дар шаҳри ҳисор таҳти унвони муқовимат ба коррупсия кафили рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ конфронси илмӣ амалӣ баргузор гардид. конфронс бо ибтикори шуъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои водии ҳисор дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳрҳои ҳисор, турсунзода ва ноҳияи шаҳри нав доир карда шуд. дар кори конфронс намояндагони мақомотҳои иҷроия, кормандони соҳаи тандурустии шаҳру ноҳияҳои болозикр иштирок намуданд. зимни баромадҳо қайд карда шуд ки муқовимати ҳамаҷониба бо зуҳуроти коррупсионӣ дар соҳаи тиб на танҳо шаффофият ва эътимоди мардумро афзоиш медиҳад, балки кафолати беҳбудии хизматрасонии тиббӣ ва рушди босифати ин соҳаи муҳими иҷтимоӣ мебошад. ҳамзамон аз якчанд ҳолати коррупсионӣ рухдода дар соҳаи тандурустии ин шаҳру ноҳияҳо мисолҳо оварда омилҳои дар ин самт ба қонуншиканиҳо мусоидаткунанда ва роҳҳои пешгирӣ аз амалҳои коррупсионӣ ба таври мушаххас шарҳу эзоҳ дода шуд. дар идома масъулини соҳаи тандурустии шаҳрҳои ҳисор, турсунзода ва ноҳияи шаҳри нав дар мавзӯъҳои пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ, омили рушди соҳа дар муассисаҳои тандурустӣ, муқовимат ба коррупсия, амали дастҷамъона, пешгирии омилҳои коррупсионӣ, асоси солимии ҷомеа ва коррупсия, зуҳуроти номатлуби ҷомеа маъруза намуданд. ҳадаф аз баргузории конфронс баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии кормандони соҳаи тандурустӣ, фароҳам овардани фазои тоқатнопазирӣ ба коррупсия, бартараф намудани сабабу омилҳои рух додани ҳолатҳои коррупсионӣ ва дар маҷмӯъ паст намудани шиддати коррупсия мебошад. дар қисми амалии конфронс наворҳои таблиғотӣ пешгирикунанда вобаста ба порадиҳию порагирӣ ва дигар кирдорҳои коррупсионӣ, нақши аҳли ҷомеа, хоса кормандони соҳаи тандурустӣ дар ин раванд тавассути монитор намоиш дода шуданд.